салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо 8 намуд мошини фурӯшие мебошад ки бародаро иншоаллоҳ ба шумо маъқул мешавад. дастгири шумо пешравии мо мешавад. ҳамон дастгири шумо танҳо лайк мондан мебошад. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар ин рақамҳо дар WhatsApp биёед ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. як бор дигар лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. як мошини фурӯшӣ мои Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6996, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. солаш 96 солае. ҳамаи ҷои мошин 100% қарор дорад. ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 23500 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 160 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 72 54 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯшӣ мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. мошини дара. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, хадаҳои 100%, салон кождӣ, кондитсионер кор мекунад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 27500 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 187 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 200 02 02 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеи мошини фурӯшӣ мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6998, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. срочно Opel Astra G 1.6 простои мотор, газ, бензин ардаш кор мекунад. мотор, коробка, хадаҳои без проблема ҳай. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39800 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 270 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 85 86 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшӣ мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6997, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. хадавои навай, се баллон навай, салон тоза, ҳуҷҷат тамом шудагия. мошин мели чӣ кор дорад? тамом срочно сум дар кор. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25000 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 169 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 008 33 37 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшӣ мо Mercedes-Benz V201 мебошад ки соли барори 6990, объеми мотор D, сӯзиш вориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯшӣ Mercedes 190 мошин беҳтарин ай. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 28000 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 190 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 01 20 50. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшӣ мои Vaz 2115 мебошад ки соли барори 6 2005, объеми мотори 1.7, сӯзиш вориш, бензин, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. срочно мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин тоза акай, тана шпаклёвка надорад. нашоти нарх маслиҳат мекунем. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17000 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 115 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 01 31 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшӣ мои Mercedes-Benz бошад ки соли барори 6999, объеми мотор D, сӯзиш вориш, бензин, газ, коробка передачаш механика дар имҷосоҳиби мошин гуфта аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошини як дастгаштагиай. савдо мешавад. савдо дар пеши мошин мешавад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 67000 сомонӣ. ба рублиҳо зира гардонем 454 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 61 31 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст, дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳош танировкаш 8 моҳ, техосмотр 8 моҳ, дубаи тоза, беҳуда ғам натен, мошин зурай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 100 000 сомонӣ, ба рубли озира гардонем 677 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 554 11 11 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.